салом дӯстони азиз ва дӯстдорони барномаҳои варзишӣ. нашри навбатии барномаи дунёи варзишро пешниҳодатон мегардонем. Килиан Мбаппе низ қабл аз ҷоми ҷаҳон осеб бардошт. ҳамлагари дастаи Париж Сен-Жермен Килиан Мбаппе ҳангоми бозии даври 14-уми Лигаи 1 Фаронса бо Лорен ҷароҳат бардоштааст. Фаронсавӣ дар дақиқаи 85-уми бозӣ майдонро тарк кард. ба гуфтаи манбаъ, сабаби ин нороҳатӣ осеби мушакҳо гуфта мешавад. дар ояндаи наздик кормандони тибби миллии парижӣ мизони ин зарарро муайян мекунанд. охурии Лорен ва Париж Сен-Жермен бо ғалабаи дастаи шаҳри Париж бо ҳисоби 2-1 ба анҷом расид. аз ҳайати дастаи ғолиб голҳоро Неймар ва Данило ба самар расониданд. ёдовар мешавем, ки дар мавсими имсолаи чемпионати Фаронса Мбаппе дар 13 бозӣ 11 гол ва 2 партофти головар анҷом додааст. футболбози фаронсавӣ инчунин дар 6 бозии Лигаи Чемпионҳо ба задани 7 гол даст ёфтааст. Криштиану Роналдо атрофи рақами 7 дар Манчестер Юнайтед сухан кард. Криштиану Роналдо иброз медорад, ки Фергюсон ба ман гуфт, ки шумо рақами 7-ро мегиред ва бояд ин пироҳанро ба бар кунед. ҳамлагари бошгоҳи Манчестер Юнайтед Криштиану Роналдо ба хадамоти матбуотии бошгоҳ дар бораи рӯзҳои аввали дар даста буданаш ёдовар шуд. даста филмеро дар бораи рақами 7, рақами Эрик Кантона, Дэвид Бекхэм ва Криштиану Роналдо ба нашр расонид. футболбози португалӣ гуфт, ки сармураббӣ ӯро ба гирифтани рақами 7 сазовор ва бовар кунонид. ҳамаи футболбозон ҳам дар Манчестер ва ҳам дар саросари ҷаҳон медонанд, ки рақами 7 ин рақами афсонавӣ дар ин даста мебошад. дар аввал вақте ки ман ба Манчестер Юнайтед гузариш кардам, он вақтҳо варзишгоҳи пур аз мухлисонро дида асабӣ мешудам. ишқи мухлисони ин бошгоҳ маро ба ҳайрат меовард. дар идома ман ба ҳамаи ин мутобиқ шудам. сэр Алекс Фергюсон ба ман гуфт, шумо рақами 7-ро мегиред. ман бошам таърихи рақами 7-ро дар бошгоҳ медонистам, аммо ҳамзамон худро хуб ҳис мекардам, зеро мураббӣ бо таҷриба ва шахси нотакрор медонист, ки Криштиану лоиқи ин рақам ва ин пироҳан аст. ин ба ман рӯҳияи тоза бахшида буд. иброз медорад Криштиану Роналдо. Зинедин Зидан пас аз чемпионати ҷаҳонии футбол Қатар 2022 сармураббии тими мунтахаби Фаронса мешавад. тибқи иттилои Либерта Дигитал, Зинедин Зидан пас аз ҷоми ҷаҳонии Қатар 2022 сармураббии нави тими мунтахаби Фаронса мегардад. ба иттилои манбаъ, ин новобаста аз натиҷаи мунтахаби Фаронса дар ҷоми ҷаҳонии футбол рӯй медиҳад. шаҳрномаи сармураббии феълӣ Дидие Дишам бо Фаронса моҳи декабри соли 2022 ба охир мерасад. ва тарафҳо онро ҳам тамдид накардаанд. гуфта мешавад, ки Зидан аллакай бо Федератсияи футболи Фаронса ба мувофиқа расидааст. Зидан аз тобистони соли 2021 вақте ки аз бошгоҳи шоҳонаи Реал Мадрид рафт, дигар дар ҳайати ягон даста кор намекунад. Зидан бо бошгоҳи шаҳри Мадрид 3 маротиба ғолиби Лигаи Чемпионҳо гардида буд. қаблан Зидан ишора карда буд, ки ба зудӣ ба кор бармегардад. Рафаил Варан ба ҷароҳаташ нигоҳ накарда ба ҷоми ҷаҳонии Қатар меравад. ҳимоятгари бошгоҳи Манчестер Юнайтед ва мунтахаби Фаронса Рафаил Варан ба осеби худ нигоҳ накарда дар ҷоми ҷаҳонии Қатар 2022 иштирок мекунад. дар ин бора нашрияи Диарио хабар додааст. ба иттилои манбаъ, табибон ба зудӣ шифо ёфтани ҳимоятгари Манчестер Юнайтедро пешбинӣ мекунанд. ёдовар мешавем, ки Рафаил Варан чанд ҳафта пеш дар бозии даври 13-уми Премер-лигаи Англия муқобили дастаи Челси ҷароҳат бардошта буд. чемпионати ҷаҳон 20 ноябр дар Қатар оғоз мешавад. дӯстони азиз, инҷо мерасем ба фарҷоми барномаи дунёи варзиш. то барномаҳои дигар тансиҳату хонаобод бошед ва саҳифаи моро пайгирӣ намоед.